21 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе биноҳои нави Донишкадаи Исломии Тоҷикистон ба номи Имоми Аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собитро мавриди истифода қарор доданд. биноҳои нави Донишкадаи Исломии Тоҷикистон бо маблағгузорӣ аз фонди захиравии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии соҳибкорони саховатпешаи кишвар мутобиқ бо анъанаҳои меъморию фарҳангии таи ҳазорсолаҳо шакл гирифтаи миллати тамаддунофари тоҷик бо тарҳи басо зебову дилкаш бунёд ёфта, яке аз марказҳои муҳими илмӣ, таҳқиқотӣ ва таълимии кишвар ба ҳисоб меравад. биноҳои тозабунёд дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ қомат афрохта барои 2500 донишҷӯ пешбинӣ гардидааст. имрӯз дар маркази шаҳри Душанбе як бинои бисёр боҳашамату бошукӯҳ Донишкадаи Исломии Тоҷикистон ифтитоҳ гардид. Шахсан миннатдории худро ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки барои мо устодон чунин як ғамхории бениҳоят калон зоҳир намуданд. Бо ифтитоҳи як бинои замонавӣ мо кӯшиш мекунем, ки насли наврасро дар роҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия намоем. иншоот дар майдони зиёда аз 2 гектар қомат афрохта аз 7 бинои 6 ва 8 ошёна иборат аст. масоҳати биноҳо 46816 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2019 оғоз гардида бо риояи талаботи муосири соҳавӣ ва ороиши зебои тоҷикӣ анҷом ёфтааст. дар иншоот маҷлисгоҳ бо 513 ҷойи нишаст, 90 синфхона, утоқи корӣ ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ ҷойгир аст. ҳуҷраҳои корию дарсӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти насли нави соҳавӣ муҷаҳҳаз буда дорои шароити зарурӣ барои гузаронидани машғулиятҳои амалӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки дар рушди маориф ва илм сиёсати давлатӣ ҳамеша авлавият дошта, ҳукумати кишвар тамоми имконотро барои таҳкими пояҳои маърифат, баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва рушди нерӯи зеҳнии ҷавонон сафарбар месозад. бо эҳтироми хос ва самимият мо омӯзгорон ҷиҳати ба истифода дода шудани бинои нави таълимии Донишкадаи Исломии Тоҷикистон ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамзамон ба раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори миннатдорӣ менамоем. мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки бо истифода аз чунин шароити замонавӣ барои дар روحیه وطنپرستی و خودشناسی تربیت نمودن دانشجویان سهمی مؤثر می‌گذاریم. بنای نوی تعلیمی بار دیگر توجهی به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را به ساحه معارف نشان می‌دهد. بنای نوی تعلیمی برای بلند برداشتن معرفت‌ناکی دانشجویان و برای پیشبرد کارهای علمی آموزگاران می‌تواند نقش کلیدی بازد. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо осорхонаи мукаммал ва дорои аҳамияти илмӣ фарҳангии Донишкадаи Исломии Тоҷикистон шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар осорхона таърихи ғании ислом дар сарзамини тоҷикон нақши илмии устодону олимони бузурги миллати тоҷик ва саҳми онҳо дар рушди тамаддуни исломӣ ба таври шоиста муаррифӣ мегардад. дар осорхона нусхаҳои нодири дастнависҳо, китобҳои таърихӣ ва осори хаттии олимони машҳури тоҷик ба намоиш гузошта шуданд. фонди осорхона инчунин дорои ашёву ёдгориҳои таърихиест, ки аз осори меъморӣ ва фарҳанги мусулмонии тоҷикон шаҳодат медиҳанд. дар ин миён нусхаҳои нодири Қуръони Карим, сангнавиштаҳо, лавҳаҳои хаттотӣ ва ашёи дигари таърихӣ ҷой дода шуданд. бахши дигари осорхона ба нақши ҷумҳурии Тоҷикистон дар эҳёи арзишҳои миллӣ ва мусулмонӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ бахшида шуда,
тавассути аксҳо, ҳуҷҷатҳо ва маводи расмӣ фаъолияти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати давлатро дар эҳё ва тарғиби мероси фарҳанги ниёгони пуршарафамон инъикос мекунад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки ташкили чунин осорхона дар заминаи Донишкадаи Исломии Тоҷикистон барои муҳассилон ва муҳаққиқон имконияти фароҳам меорад, то ба таърихи ислом дар сарзамини мо шахсиятҳои барҷаста ва осори илмӣ фарҳангӣ ошно гарданд. китобҳо ва асарҳое ки дар асоси пайрави мазҳаби Абу Ҳанифа дар даврони соҳиби истиқлолӣ ба нашр расиданд ва инчунин як идда асарҳое ки соли 2010 бо дастгирии молиявии бевоситаи пешвои муаззами миллат таҳти номи силсилаи осори исломӣ чоп гардидааст, гузошта шудааст. ва дар як гӯшаи дигар намунаи қуръонҳое ки бо хати ҳам ба тариқи дастнавис ва ҳам ба тариқи чопи сангин гузошта шудааст ва инчунин намунаи он қуръоне ки бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат ба забони тоҷикӣ тарҷима шуда буд гузошта шудааст. ва бояд қайд кард, ки осорхона худ ифодакунандаи мероси ниёгон, мерос он корномаҳое ки фарзандони ин миллат карданд мебошад ва мақсад аз ин таъсиси осорхона ба насли наврас, махсусан ба донишҷӯён ва меҳмононе ки ташриф меоранд ба шаҳри зебои Душанбе аз он иборат аст, ки боз як бори дигар мо тавонем ки он дастовардҳои ниёкони мо ки пеш аз ҳама такя ба илму дониш доштанд, такя ба эҷоди асарҳо доштанд, таъсири бевоситаи худашонро дар тамаддуни ҳам исломӣ ва ҳам дигар тамаддунҳои ҷаҳонӣ гузоштаанд, нишон диҳем, ки ҳар як ҷавон бояд огоҳ бошад, ки мо он меросбари як миллате ҳастем, ки соҳиб тамаддун, соҳиб фарҳанг ва соҳиби андеша буданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ошёнаҳои болоии донишкада китобхонаи электронӣ, толори тестӣ, толори варзишӣ бо 168 ҷойи нишаст ва 2 ҳуҷраи тиббӣ ҷой дода шуданд. нуқтаи тиббӣ имкон дорад, ки дар як вақт ба 300 кас хизмати тиббӣ расонад. дар донишкада ҳамзамон хобгоҳ барои 520 донишҷӯ омода шудааст. саҳн ва атрофи бинои Донишкадаи Исломии Тоҷикистон дар масоҳати 6560 метри мураббаъ мунфарш гардида, ҳамчунин ободу сабзкорӣ шудааст. шароиту имкониятҳои фароҳамшуда дар Донишкадаи Исломии Тоҷикистон минбаъд ҳамчун пойгоҳи муҳими илмию таълимӣ ва таҷрибавию амалӣ барои фанҳои гуногун истифода бурда шуда, ба афзун намудани донишҳои динию дунявии донишҷӯён мусоидат менамояд. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳо баҳои баланд дода, ба масъулин барои омода намудани кадрҳои баландихтисос ва ҷалби онҳо ба илмомӯзӣ, таҳқиқоти илмӣ ва пос доштани арзишҳои волои миллӣ дастуру тавсияҳо доданд.